ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навбатии футболи Осиё шурӯъ мекунем. Овозаи дарвозаи гузариши муҳофизатгари дастаи мунтахаби Ӯзбекистон ва клуби Ланси Фаронса Абдуқодир Ҳусанов ба дастаи Манчестер Сити Англия сарлаваи ҳамаи расонаҳои хабарии ҷаҳон гардидааст. Мо ҳам аз ҳамин хабар оғоз мекунем. Абдуқодир Ҳусанов бозигари 20 сола буда соли гузашта дар ҳайати дастаи мунтахаби Ӯзбекистон дар бозиҳои Олимпии Париж 2024 иштирок кард. ӯ аз соли 2023 дар ҳайати дастаи Ланси Фаронса бозӣ мекунад ва 31 вохӯрӣ гузаронидааст. ба ҷавониаш нигоҳ накарда ба ҳайати дастаи асосии мунтахаби Ӯзбекистон даъват шуда аллакай 18 бозӣ гузаронид. соҳиби медали нуқтаи Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ дар соли 2023 ба шумор меравад. ӯ дастпарвари клуби футболи бунёдкор буда дар ҳайати клуби Энергетик Бегӯии Беларус бозӣ мекард ва ба маблағи 100 000 евро соли 2023 ба Ланси Фаронса интиқол ёфт. ҳоло расонаҳо хабар медиҳанд, ки Абдуқодир аз дастаи Ланс ба Манчестер Сити мегузарад ва муддати қарородаш 4.5 солро дар бар мегирад. Манчестер Сити барои ин бозигар омода аст, ки 40 миллион евроро дар реғ надорад. аз рӯи гуфтушуниди роҳбарони Ланс бо Манчестер Сити, ин футболбози ҷавони ӯзбек ҳоло аз ташхиси тиббӣ хоҳад гузашт. аслан Пеп Гвардиола ин муҳофизатгарро соли гузашта зери чашм карда буд ва эътимод дорад, ки маҳз хати дифоъро бо Абдуқодир Ҳусанов мустаҳкам кардан мумкин аст. ба ин мавзӯъ баъди ба имзорасидии шартнома боз хоҳем гашт. ҳарра дар барномаи гузашта хабар дода будем, дастаи мунтахаби наврасони 17-солаи Тоҷикистон барои омодагӣ ба бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё 2025 ба Анталияи Туркия сафар кард ва давоми 2 ҳафта футболбозони мо дар ин давлат ҷамъомади омӯзишии тамрини худро идома медиҳанд. аз рӯи нақшаи мураббиён дар доираи ҷамъомаи таълимиву тамринӣ дар Туркия мунтахаби наврасони мо 5 бозии санҷишӣ анҷом хоҳад дод, аммо бо сабаби борони зиёд яке аз ин бозиҳои дӯстона аллакай лағв шуд. ҳар рӯз футболбозон 3 маротиба ба машқҳо фарогирифта шуданд. ҳайти даста нисбат ба бозиҳои интихобии ҷоми Осиё дигар нашудааст. дарвозабонҳо Абубакр Раҳмонқулов аз Сарҳачӣ, Муҳаммад Раҳим Раҳмонов аз Мактаби ҷумҳуриявӣ Маврати олии варзиш, Анушервон Қурбонзода аз Душанбе, муҳофизатгарон Мустафо Ҳасанбеков, Аҳмадҷон Шоев, Самиаллоҳ Давлатов, Мубориз Мискиншоев аз Истиқлол, Қадриддин Сатторов, Мероҷиддин Розиқов, Абдусамад Меликмуродов аз Душанбе, ними ҳимоятгарон Умед Ҷафоев, ЦСКА Россия, Идрис Давлатзода, Ленинградеси Россия, Парвиз Бобоназаров, Рамазон Бахталиев, Меҳрубон Одилзода аз Истиқлол, Ҳайдаршоҳ Худойдодов, Зариф Зарифзода, Баҳодур Назарзода, Абдулло Иброҳимзода, Фурқон Раҳимзода, Тоҳирҷон Аҳлиддин аз Душанбе, Давид Мақсудов аз Моҳир, ҳамлагарон Муҳаммад Назвиев, Фирӯзҷон Шарипов аз Истиқлол, Назрулло Ашурализода аз Душанбе ва Муҳаммадҷон Мираҳмадов аз Равшан. сармураббии даста Марко Раҷини аз Сан-Марино ба ҳамин ҳайат эътимод дорад. рӯзи 21 январ қуръакашии бозиҳои ниҳоии ҷоми Осиё дар ин синни сол баргузор мегардад ва мунтахаби мо рақибони худро пайдо хоҳад кард. аз рӯи нақша футболбозони наврас ҳамчунин дар ҷоми рушд дар Беларус, ки аз 15 то 21 феврал мегузарад, ширкат варзида маҳороти худро сайқал медиҳанд. ҳамлагири дастаи мунтахаби Тоҷикистон ва Истиқлоли Душанбе Аҳмадони Камолов дар мавсими нави футбол дар ҳайати дастаи Гулгӯҳари Эрон ҳунарнамоӣ мекунад. Гулгӯҳар аз шаҳри Сирҷон буда дар Лигаи бартари Эрон бозӣ мекунад. аз таъсиси ин даста 28 сол гузаштааст ва дар мавсими футболи соли 2017-18 дар Лигаи озодагон пирӯз шуд ва ба Лигаи бартар гузашт. Гулгӯҳар ҳоло баъди 15 давр соҳиби 21 имтиёз аст ва дар зинаи панҷум қарор дорад. барои ба ҳайати худ ҷалб кардани бозигари 21 солаи Тоҷикистон, Аҳмадони Камолов дастаҳои зиёде аз Осиё, хосусан аз Ӯзбекистону Эрон мубориза бурданд. дар натиҷа Аҳмадони Гулгӯҳарро ихтиёр кард ва бо ин даста ба муддати 2.5 сол шартнома ба имзо расонид. Аҳмадони Камолов қаблан дар ҳайати дастаҳои Локомотив Помир, Истиқлоли Душанбе, Райо Махадаондаи Испания, Паракуелоси Антамираи Испания бозӣ карда аз соли 2023 ба ҳайати Истиқлол баргашт ва 27 бозӣ гузаронида 8 гол зад. ӯ ба ҳайати дастаҳои мунтахаби синнисоли гуногуни Тоҷикистон ҷалб шуда шарафи Тоҷикистонро ҳимоя кардааст. Аҳмадони дар ҳайати асосии дастаи мунтахаби мамлакат 4 вохӯрӣ гузаронида ба дарвозаи ҳарифон 2 тӯб ҳам задааст. аз рӯи фарзаи Трансфермаркт
арзиши ин бозингар ба 600 000 евро баробар аст. ӯ аз дастаи Истиқлол ба ҳайси футболбози озод ба Гулгӯҳар гузашт. Ҳамадовонӣ дуюмин бозигар аст, ки дар Лигаи бартари Эронӣ аз Тоҷикистон бозӣ мекунад. Дар ин лига футболбози дигари мо Ваҳдат Ҳанонов ҳам дар ҳайати Сипоҳон ҳунарнамоӣ дорад. хабари гузариши футболбозонро аз як даста ба дастаи дигар идома медиҳем. Клубҳои футболи Тоҷикистон ҳам ҳайати худро дар мавсими нави футбол пурқувват мекунанд. равшани шаҳри Кӯлоб бо ҳамлагири 25 солаи тими миллии Тоҷикистон Чердин Бобоев, ки соли гузашта дар ҳайати ҳосилот бозӣ мекард, қарордоди худро ба имзо расонид. Чердин қаблан дар дастаҳои Истиқлоли Душанбе, Барқчӣ, Пинанги Малайзия, Мактарали Қазоқистон, Саноати нафти Эрон ҳунарнамоӣ карда, ба адилат бардоштан муддате табобат гирифт ва ниҳоят соли гузашта ба ҳайати ҳосилот пайваста ба қатори нишонзанҳои беҳтарин шомил шуд ва ба дарвозаи ҳарифон 8 гол ҳам зад. Чердин Бобоев дар ҳайати дастаҳои 32 соли гуногуни Тоҷикистон бозӣ карда, дар ҳайати дастаи асосии мамлакат 23 бозӣ анҷом додааст, 2 тӯб ба самар расонидааст. аз набудани ӯ дар бозиҳои ҷоми Осиё собиқ сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Петр Шегерт афсӯс мехӯрд. акнун Шеридин дар ин мавсим боз ҳам хубтару муваффақтар бозӣ хоҳад кард. арзиши ин футболбоз дар саҳифаи Трансфермаркт 150 000 евро баҳогузорӣ шудааст. дар барномаи гузаштамон дар бораи боз як бозигари дастаи мунтахаби мамлакат Манучер Сафаров хабаре нашр карда будем, ки ба ҳайати бунёдкор хоҳад гузашт. аммо аз рӯи хабари нав Манучер имсол ҳадафи дастаи Динамои Самарқанди Ӯзбекистонро ҳимоя мекунад. дар ин бора муфассал дар барномаи оянда ба шумо маълумот хоҳем дод. дастаи мунтахаби занонаи Тоҷикистон моҳи феврали соли равон дар рӯзҳои фифа бо тими миллии бонувони Арабистони Саудӣ ду бозии дӯстона анҷом медиҳад. вохӯриҳо рӯзҳои 21 ва 26 феврал дар Ҷидда баргузор мешаванд. барои тими мунтахаби занонаи Тоҷикистон ин марҳилаи омодагӣ ба мусобиқоти интихобии ҷоми Осиё 2026, ки аз 23 июн то 5 июли соли ҷорӣ баргузор мешавад, ба ҳисоб меравад. рақибони дастаи мунтахаби занонаи кишварамон дар марҳилаи интихобӣ 27 март баъди қуръапартоӣ муайян мешаванд. аз ин пештар дастаҳои мунтахаби 17-сола ва 20 солаи кишварамон бо дастаи Арабистони Саудӣ вохӯриҳои дӯстона анҷом дода ба ғалаба ноил шуда буданд. мегузарем ба хабарҳои дигари футболи Осиё. имрӯзҳо дар як қатор кишварҳо мавсими футболи соли 2024 ва 25 идома дорад. пеш аз ҳама таваҷҷӯҳи мухлисон ба Арабистони Саудӣ равона гардидааст, зеро беҳтарин футболбозони ҷаҳон дар ин кишвар бозӣ мекунанд. дастаи Ан-Насри Арабистони Саудӣ имсол унвони чемпиониро ба даст меорад ё не, пешгоҳӣ кардан душвор аст. аммо Криштиану Роналдо дар 13 бозии ин даста ба дарвозаи ҳарифон 11 тӯб зада 2 паси голӣ додааст. дар даври 14-ум Ан-Наср дар майдонаш бо Ал-Ҳудуд воз муд. дар лигаи бартари Арабистони Саудӣ аллакай 18 даста бозӣ мекунанд. дастаҳои пурқувват мутаносибан баробар ва ҳоло бубиедед вохӯрӣ байни дастаҳои Ан-Насри Ар-Риёз ва Ал-Ухдудро ва меҳмонон дар якумин ҳуҷумашон ба комёбӣ муваффақ мешаванд. дақиқаи шашум аст, як партови олӣ муҳофизатгарон иштибоҳ мекунанд ва Савиюр Годвин аз дастаи Ал-Ухдуд ҳисобро боз мекунад. дастаи Ан-Наср гуфтем дар зинаи сеюми ҷадвали мусобиқот қарор дорад. Ал-Ухдуд бошад дар зинаи 15-ум ва баъдан Ан-Наср ҳамин гуна ҳуҷумҳои пайдарпаи худро ба вуҷуд овард. дар дақиқаи 18-ум голи Садио Мане ба инобат гирифта нашуд, аммо дар дақиқаи 29-ум ин голи дуюме, ки ҳоло Садио Мане ба дарвоза мезанад, ба қайд гирифта шуд ва ҳисоб баробар шуд 1-1. дар лигаи бартар бозиҳо хеле ҷиддӣ мегузаранд. тавре гуфтам 14 бозӣ баргузор шудааст. дар зинаи аввал маҳз Ал-Ҳилоли Ар-Риёз, дар ҷои дуюм Ал-Иттиҳоди Ҷидда ва Ан-Наср дар ҷои сеюм аст ва ҳоло пеналти Криштиану Роналдо ва ин тӯбро ба самар мерасонад. дақиқаи 42-ум ва футболбозони дастаи Ан-Наср дар бозии хонагиашон ба сафи пеш мебароянд. ҳуҷум болои ҳуҷум буд аз ҷониби аннасравиҳо ва ҳоло бояд боз як гузариши олии Криштиану Роналдо ва ин навбат дарвозабон моҳирона бозӣ мекунад. Пауло Витер ва ин тӯбро бармегардонад. бо ҳамин натиҷаи 2-1 қисми аввал ба поён расид. қисми дуюм ҳам хуб инҷо оғоз меёбад. бубинед Талиска онҷо нишаста буд, ки ҳоло аз ин даста рафтанӣ аст ва ҳоло ба дастаи дигар хоҳад гузашт. ҳуҷуми дигари футболбозони дастаи Ан-Наср қисми дуюми вохӯрӣ ва боз як олӣ бозӣ мекунад бо пушти пои Криштиану Роналдо ва дар ин ҷо зарба ба мо нишон дода нашуд, вале ба ҳар навъ футболбозони дастаи
النصر خیلی خوب کار کردن و توانستند که گلی سیوم رو هم با دروازه دسته الاخدود زنند. حالا ببینید چگونه بازی زیبا از جانب بازیگران این دسته است، چگونه عبدالرحمن غریب خوب بازی میکند و حالت خوب رو هم الاخدود با وجود آورد. دوستان گرامی، در قسمت پایانی جدول مسابقات الفاتح جایگیر شده است. زینه 17 رو الفیحه و 16 رو الوحده مکه بعد در حالا اشغال میکند. مسابقه حالا ادامه دارد و اکنون حالا باز لحظه میرسد که فوتبال بازی دسته صاحبان میدان گل دیگری زیبا میزنند. همین گونه گلی که سادیو مانه با دوبلش از پرتافت خوبی الغنم دیدید چگونه است دوبلی خود رو به ثمر میرساند. یعنی فوتبال بازان ماهری دسته النصر در این وخوری کامیابی به دست آوردن و با حساب 3-1 غلبه کردن. این رسمی آخرینه که کریستیانو رونالدو با همدسته‌هایش با مخلصان همین گونه کفگویی میکنند. در لیگ سرور قطر هم موسمی ادامه دارد و در این کشور حالا دوره 12 به پایان رسید. دسته الدوحیل از 12 وخوری در 9 بازی غلبه به دست آورده، 1 مساوی و 2 باخت به دست آورده است. این دسته با کسب 28 امتیاز در زینه اول موقع گرفته است. در لیگ سرور قطر 12 دسته شرکت دارد. در حقیقت دسته‌های قطر خیلی پرقوت هستند و حالا اینجا 12 دسته برای عنوان چمپیونی مبارزه میبرند. بعد 12 دور الدوحیل با 9 غلبه، 1 مساوی و 2 باخت 37 گل زده است و 10 گل از دروازه گرفته است و 28 امتیازی که به شما گفتیم در زینه اول قرار دارد. و اینجا دسته که حالا در میدان هست این دسته قطر است. حمام احمد در دقیقه 11 از دسته الدوحیل حساب رو باز میکرد. البرتو پرتافتی خوبی انجام داد و از همه پیش گذشت و به ملال این توپ رو وارد توری دروازه کرد. دروازه‌بان محتسم البستمی اینجا نتوانست این توپ رو برگرداند. در جدول مسابقات این کشور حالا که ببینید اینجا این ضربه نهایت خوب بود ولی به مقصد نرسید. قطر و الخور در زینه یوکر هستند. حالا این قطری که در این میدان هست در جای 11 قرار دارد. حالا باز یک هجومی الدوحیل گل دومی خود را حمام احمد به ثمر میرساند و باز البرتو اینجا به او کمک میکند. دقیقه 36 وخوری است. هرچند در این بازی یک توپ را فوتبال بازی دسته قطر هم به ثمر رسانیدند. این حالت از نگاه وار دیده برآمده شد و حالت نابازی با قید گرفته شد. حالا باشد اکنون قسمی همون لحظه که گل زده شد این گلی زده شده از نظر داوران بن ملانگو این توپ رو به ثمر رسانید اما اون رو لغو کردند زیرا که در حالت نابازی بود بازیگری دسته قطر. همین هم برای معلوم است و همون 2-0 باختیمون در قسم اولی بازی و دسته در قسم دوم اینجا هم با هجوم‌های پی در پی دسته الدوحیل انجام یافت. ببینید المعزلی یکی از بهترین بازیگرانی که هم در حیط دسته منتخب قطر هست در دقیقه 90 حساب رو 3-0 میکند. حالا یک بار دیگر ببینید اینجا جونیور خیلی مهرانه توپ رو میره باید به المعزلی میپرسد و المعزلی باشد اینجا این ضربه اولی رو میزند که معتصم البستمی نمیتواند این توپ رو برگرداند. هجوم دیگر در اینجا وقتای زیاد اضافه شد با قسم دومی وخوری و در دقیقه 92 المعزلی گل دومی خود رو به ثمر رسانید. اینجا احمد خیلی توپ رو خوب پرتاب. حالا ببینید گزارش خوب از جانب احمد و او از همه میگذرد و با این ضربهش در تنها مییابد الماز علی رو. 2 گل الماز علی و 2 گل حمام احمد زدند و اینجا وقتی اضافه شده خیلی زیاد بود و حالا فوتبالیست دسته قطر کلوب فوتبالی قطر هستند و اینجا یوسف محمد علی از ضربه کنجی که کارلینیوس اون رو به اجرا رسونید یک توپ به ثمر رسونید و بازی با حساب 4-1 به پایان رسید. الدوحیل در جای اول است، اسد در جای دوم، الاهلی دوحه در جای سوم موقعیت دارند.
мегузорем ба лигаи бартари ҳиндустон ки имсол футболбозони тоҷикистон дар ҳайати дастаҳои ин кишвар ҳузур надоранд. Ба чашм мерасад ки дар ин лига шумораи дастаҳо бештар гардиданд ва дар мавсими футболи солҳои 2024-25 13 даста ширкат дорад. Моҳумбаган ки дар ҳайаташ Комрон Турсунов соли пеш ҳунарнамоӣ мекард, дар зинаи аввал мебошад. Ин даста 35 имтиёз дорад ва аз дастаи ҷои дуввум Ҷамшедпур 8 хол бештар гирифтааст. мо наврҳои бозии Ҷамшедпурро дар бозии сафариаш бо Мумбай Сити дастрас кардем. ҳамаи голҳо дар қисми дуюми бозӣ ба самар расоид. Шояд 1-0 Ҷамшедпур ба сафи пеш биромад. Дар бораи Суперлигаи Ҳиндустон чӣ гуфтан мумкин аст? Шумораи дастаҳо хеле кам буд, 8 то, ҳоло имрӯз ба 13 то расидааст ва дар 4 соли охир шумораи боз як ҳолат барои ҷамшедпуриҳо ва дар дақиқаи 86 Мурей тавонист ки дарвозабоне ки ба беруни майдони назди дарвоза баромада буд фиреб диҳад ва тӯбро ворид тури дарвоза намояд. Хуб голҳоро шидом ки дар ин даста бозӣ мекунад тавонист голи худ дар лигаи якуми Индонезия бозиҳои мавсими футбол ба марҳилаи дуюм мерасанд. Дар Индонезия лигаи дуввум ҳам вуҷуд дорад ки дар ҳайати Деян футболбози тоҷик Комрон Турсунов ҳунарнамоӣ дорад ва ин даста дар лига дар зинаи ҳафтум мебошад. Аммо мо дар бораи лигаи якуми ин кишвар ки авлотар аст сухан мегӯем. Дар лига 18 даста бозӣ мекунад ва дар ҷои аввал Персиб Бандунг мавқеъ гирифтааст. дӯстони гиромӣ, инҳо хабарҳое буданд ки мо ба сами шумо расонидем. Дар ҳамин ҷо бо ҷамъи ҳамкоронам барномаи имрӯзаи футболи осиёро ба поён мерасонам. бахту саодат ва иқболи нек ҳамеша бо шумо ҳамқадам бошад. хайр то бозӣ. худро эҳтиёт кунед.